шахсонеро ки дар соҳаи муҳоҷират ба қонуншиканӣ даст заданд. Ман худам гражданини Россия. Манам хостам занг задам. Агар музди маошшон надиҳанд, кора бас мекунед. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. дар мавзӯи муҳимтарин саволҳо оид ба рӯйхати сиёҳ камтар суҳбат мекунем. Баъзан чизора бисёри баъд савол пешкаш мегардонанд. Хостем ки охирон маротиба ҳамаи нозукиҳошо барои шумо бифаҳмонем. Бо диққат тамошо кунем бародарон. Агар нафарҳое ки истифодабарии сайтҳоро натонед ва ҳамун сайти меҳнаттиҷиро нафаҳмед ромада проверка кардан натонед хитон, номери WhatsApp дар рӯи экран меброяд. Дар ҳамин номери WhatsApp бинависонед, проверка мекунанд ки шумо дар ҳамин чорни спискаи 120 000 шаҳрванди Тоҷикистон ҳастед ё ин ки не ва қатишон суҳбат мекунед. Хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо рӯйхати сиёҳи Федератсияи Русия. ҷавоб ба муҳимтарин саволҳо. Мақомоти Русия рӯйхати шахсони таҳти назоратро ба ВКД ва Вазорати меҳнати Тоҷикистон пешниҳод намудааст. дар инҷа як савол ба миён меояд ки бисёри нафарҳо мегӯянд ин чиз аз ҷониби Русия таҳия шидагӣ нест. дар ҳама нашрияҳо омадагӣ ҳастае ки мақомоти Федератсияи Русия ҳамин чиза таҳия кард ва ба Вазорати корҳои дохилӣ ва Вазорати меҳнати Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод намуд. Ба ҳамин хотир ин гапа дигар нагар беҳтарин мешавад. айни замон дар ин рӯйхат ному насаби зиёда аз 120 000 шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон зикр гардидааст. дигар саволе ки аз ҷониби шумо бисёртар ба миён меояд, барои чӣ ин рӯйхат таҳия шудагиай, сабабша гӯш кунед. аз 5 феврали соли 2025 системаи нави ихроҷ мавриди амал қарор гирифта, шахсонеро ки дар соҳаи муҳоҷират ба қонуншиканӣ даст заданд, бозпас ба ватан равона месозанд. дар ин бора низоми нави ихроҷ дар ин мавод маълумот дода буданд. яъне ки аз 5 феврали соли 2025 низоми нави депортатсия таҳия мешавад. ба ҳамин хотир ин рӯйхат пешкаши мардум гардонида шуд. боз як саволи дигар ба миён меояд ки агар ягон қонуншиканӣ кардагӣ набошанд дар Федератсияи Русия, вале номшон дар рӯйхат ворид шудагиай, пас дар ин ҳолат чӣ кор кардан мумкин аст? агар шумо дар бахши муҳоҷират қонуншиканӣ содир накарда бошед, пас ҳеҷ ҷои ташвишу нигаронӣ нест. аммо ба ҳар ҳол метавонед рӯйхатро санҷед. шояд номи шумо тасодуфӣ ё хато он ҷо афтода бошад. дар ин ҳолат метавонанд аз рӯйхат ному насабро хат зананд. яъне ки бо ягон тарзи ашибка бигем, мабодое ки номи ягонтаи шумо ба рӯйхати сиёҳ ворид шудагӣ бошад, ӯ аз рӯйхати сиёҳ нест карданаш имконият дорад. мерен шумо бо шиносномаи хитон ба Вазорати меҳнат намояндагиш дар Федератсияи Русия қарор дорад, муроҷиат мекунед. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем камтар ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. агар ягон нафари шумо бихоҳед ки ба границаи Қазоқистон барои иваз кардан ё аз нав кардани ҳуҷҷатҳои хитон сафар бикунед, рақамошон рӯи экран да меброяд, занг бизанед, одамои бовариноканд ба хости худованд мебаранд, мебиёранд шуморо. Муъминова нависонда: ин рӯйхат нодуруст аст. ман худам гражданини Россия. манам хостам занг задам. ашибка шудагӣ. так што кадоме гражданини Россия бошад, фикр накунем. ин фақат касоне ки патент доранд. мо дина қайд карда гуфтем ки касе гражданини Россия ҳастае ва номаш дар ҳамин рӯйхат ҳастае, метавонад ки ба намояндагии Вазорати меҳнат шиносномаи худша гирифта пешниҳод кунад ва ҳамин хатогии шудагиро ислоҳ кунанд. ба ҳамин хотир баъзе нафар то нанависонед ки ин дурӯғай ва ин асос надорад. ва боз чандин нафарҳои дигар дар ҳамин ҷо нависонданд ки мо занг задем, пурсидем, ягон асос надорад. ин ҳам аз ҷониби Ҷумҳурии Тоҷикистон пешкаш шуд ва ҳам аз ҷониби Федератсияи Русия. як нафар нависонда: салом акаи Сорбон. аммо одамое ки тавсия метем, барои чӣ услугоҳошон платнияд мефаҳмондед? хоб саволи беҳтарин додай, ман ба ҳамин савол як ҷавоб мегардонам. хоҳиш мекунем ки дуруст дарк кунед. ҳозир шумо ягон татон мерен дар ягон ҷо кор мекунед, агар музди маошшон надиҳанд, кора бас мекунед. ва он нафарҳоерам ки ба ҳамин гуна корҳо мақсад машғул мешаванд, ягон кора мисол пеш мебаранд, вақти худшона сарф мекунанд. барои вақти худшона сарф кардан мисол ягон чи муқаррар кардагиянд ва ман умедвор ҳастам ки одами дуруст, одами баақл ин чиза то'g'ri мефаҳмад. як нафари дигар нависондай: салом алейкум ака. мо метавонем то 5 феврал ба Тоҷикистон бирем. бо гашта биёем. номон автоматически кур мешавад. илтимос ҷавоб дем. дар ҳолате ки номи шумо дар чорни списка бошад, мисол аз Россия биромадем ва аксар ина ворид
шидани кишиден ҳуҷҷатҳои худтон 100% кунед, ягон мушкилӣ ба сари шумо намебиёяд. Абдуллоев нависонда: як таҷрибаи ман 2 сол бе документ кор кардаги. Граница рафта омада. Документ карда метавонад. Пропискаш дар Москва. Як бор кардаги халос. Ҳозир Новосибирск дам. 2 сол бе документ гаштагида вақте ки шумо мисол граница рафта намешавен, дар таможни контрол аз шумо напарсанд ҳамин ҳуҷҷатҳои зарурира, бале боз метавонед ки вориди Россия бишед. Лекин агар ки пурсанд, мутаассифона запрет на вез карда метавонанд. Як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон. Даъваткунӣ ба хизмат тамом шид. Дар мавзӯи хизмати ҳарбӣ мо дар канали дигари видео мекунем, ҳамаша мефаҳмонем, медонем, тамошо мекунем. бародар. Як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум ака. Як сол зиёд меша, ягон документ надорам. Дар спискаи 120 000 номам ҳаст. Агар граница барам биём, документ намешавад патент карда? Ответ: раҳмат барои ҷавоб. Бале, вақте ки граница пересекат мекунед, шумо асари нав вориди Россия кишиден, имконият зиёдтар мешавад ки шумо асари нав ҳамаи документотон 100% кунед ва қонунӣ кору фаъолият бикунед баъдан. Як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорбон. Ҳамин даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир кадом солҳоро бурдестанд? Аз соли таваллуди 1997 то соли 2006. Лекин дариҷа шумо моҳу рӯзшам ба назар бигирем, бародари азиз. Мисол моҳу рӯз роли калон бозӣ мекунад. Тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.